бародарое ки хоҳиши гузаштани границаро доранд аз шаҳри Москва ва Московская област. Акаи Муҳриддин ба шумо кӯмак мекунад. Мошиношон мошинои замонавӣ, салонои кушод ва иншаллоҳ шумо соғ саломат рафта мебиед. Номерое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳатман аз номи канали Чигап салом расонед ба шумо роҳи сафед. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷорабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо дар имо промои эфирое ки рафсодай чӣ хел пайваст шавем. Мисол вақте шумо дар имо промои эфира тамошо кардсуден ва ягон шиностона мебинен ё ки мехоҳен пайваст шуда қатъи ҳамон одам суҳбат кунен, дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳам. Бисёри бародаро хоҳиш карданд ҳамин видеоро ман кунам. Барои ҳамин то охири видео тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. Барои ин медароем ба имо ва дар инҷа лайв яъне промои эфир интихоб мекунем ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа бисёр промои эфирро рафсод ва шумо вақте ки ягон шиностона мебинед ё мехоҳен ҳамон одам кати пайваст шуда суҳбат кунен, ҳамон одама ёфта интихоб мекунен. мисол мегирем ин ҳамин промои эфир рафсод ва шумо мехоҳед ки пайваст шавед. барои ин ай тарафи дасти рост угли поёна нигоҳ кунен, присоединиться ҳастай, ин ҳамира интихоб мекунен. ҳозир и духтаракда 5 кас заявка роҳӣ карагай, лекин и духтарак ягон каса қабул накардсудай. чӣ хеле ки мебинен Али, Шохрух ва дигару заявка роҳӣ кардсуден ва барои пайваст шудан присоединиться интихоб мекунен. чӣ хеле ки мебинен дар инҷа гӯем дар очрат шумо меистен ва агар қабул кунад қатъи ҳамин одам шумо суҳбат мекунед. мо дар кор неста ҳеҷ чиз, барои ҳамин витикара мебуроем. бисёри бародаро дар ман гуфтанд ки пайваст шуда наметонем дар промои эфирое ки мо мехоҳем суҳбат кардан. бародаро вақти шумо дар промои эфир вақте шумо дар промои эфир то ӯ одам шуморо қабул накунад, шумо қатъи ӯ одам суҳбат карда наметонен. барои ҳамин присоединиться интихоб мекунен ва ҳамон одам шуморо қабул кард, шумо суҳбат мекунед. ай пеши худтон шумо бо хоҳиши худтон суҳбат карда наметонен то ӯ одам иҷозат надиҳад. барои ҳамин вақте шумо пайваст шуда натонистен, дарав фикр накунед ки имои шуморо блок караган ё ягон проблема дорад. агар ҳамон одам шуморо қабул кард, шумо бе проблема метонен қатъи ҳамон одам суҳбат кунед. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед. то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид. Yeah.